азиз, боварӣ дорам ҳар ёки шумо тансиҳату хонавод ҳастон. Доиман дар паноҳи худо боштон. Як хабарои нағз аз шаҳри Сургут омад. Як ҳамдиягони мо Хисравҷон соҳиби автобус шуданд. Хисравҷон ба мо алоқа шуданд, гуфтанд ки акун ният дошта будем ки ҳамин соҳиби автобус шавам, ёрдами худро ба проекти лоҳоти ободонӣ мерасонам гуфтанд. Барои ҳамин ҳар як раисашон то қадри имкон гуфтанд ёрдам мекунем. Сахмгузорӣ карда ба проект ки ёрдами маро ба ҳамдиягон, ба ниёзмандони ҳамон лоҳотӣ ва бо ободи лоҳотӣ сарф кунтон гуфтанд. Хисравҷони азиз, доиман сафарот бехатар бошад. Ҳатто мошинот шамо гузашта истад, доиман мошинот пури одам бошад. ҳамдиягони азиз, аз мо фақат дастгирӣ ҳамин додари азиза моро. Мошинош ҳозира замон аст, двухэтажна автобус аст, кондитсионер дорад, вайфай дорад. Барои ҳамин касоне ки мехоҳанд бо лаззат бо Тоҷикистони азизи мо рафта биён, марҳамат метавонед ба рақамҳои ҳамин додари азизи мо алоқа шавед. Доиман дар паноҳи худо боштон, бо мо боштон, саломат боштон.